сабаби ҷудошавии Абдурозиқ бо акаи Беҳрӯз яъне ки Барон маълум шуд. Дӯстони азиз, мавзӯъро кӯтоҳ мекунам ва дар ин бора маълумот медиҳам. барои наворро дигарро ҳам тамошо кардан саҳми худро гузоред, яъне ки дар зери навор лайк гузоред, то ин ки дигарро ҳам бохабар шавад. дӯстони азиз, ҳар яки мо бо шумо дар бораи Абдурозиқ ва акаи Беҳрӯз Барон маълумот дорем. албатта Абдурозиқ кӣ буд ва чӣ шуд? худованд тақдири ҳар якеро худ медонад. аммо тақдир ҷунбон ҳам ҳаст мегӯянд дар мо. як нафаре сабаб мешавад. барои ба қуллаҳои баланд расидани ин ситораи ҷавони машҳури Тоҷикистон айни ҳол тамоми дунёро сайру гашт дорад. ин Абдурозиқ ба ин дараҷа расиданаш, ба ин қуллаҳои баланд расиданаш кӣ сабабгор шуд? албатта акаи Беҳрӯз. соате пеш наворе тамошо кардам, тақрибан 43 дақиқа буд. акаи Барон ҳамашро гуфт ва дар ин бора дар байни суханҳо қасам мехӯрд ки тангаи ӯро нахӯрдааст. инро худо медонад. аммо мард аст ва ҳангоми сухан кардан акаи Беҳрӯзро агар шумо тасаввур карда бошед, як ларзиш дар дилаш ҳаст ва агар аҳамият дода бошед, чашмонаш пур аз ашк буд. бале мегуфт дигар мо ҳамкор нестем ва дигар бар ман лозим нест. бале ин суханро барои гуфтан як дили гурда дар кор аст. ман муқассир киро медонам? бале, инсон ки боло рафтан гирифт ва молу мулки дунё чашми ӯро кур кард, он хубиеро ки нафароне анҷом доданд ба чашмашон намеояд ва намебинанд. ва фикр мекунам ки гуноҳи калон ва инҷо муқассир Абдурозиқ аст. Абдурозиқ, ҳамон Абдурозиқе ки дар бозорҳо байт мехонд, суруд мехонд ва мардум як сомон медоданд. ва бинед ки ин мардҳо, ин ҷавонҳо акаи Барон бо ҳамкоронаш 3 сол то имрӯз ҳамроҳаш буданд ва ҳамеша дастгириаш карданд. як матъале ҳаст, дар он мегӯяд нодида вақте ки дид, ӯ айба мешавад рид. ҳамин хел не? Абдурозиқ ҳам дид вақте ба ӯ пули калон даъват карданд ё ин ки хонаву давру мошин даъват карданд ва чашми ӯро ин чизҳо хира кард. хубии инсонҳоро надид. мақсади ин навори ман ҳам чунин аст. дар дунё ба як кас хубӣ кардӣ, аз ӯ хубӣ интизор мабош, зеро худованд аз дигар нафар хубиро барояд мерасонад. касе хуб аст, касе бад аст, касе фикри нек дорад, касе фикри бад дорад, ин ҳама ба худованд аён аст ва худованд худ меҳрабон аст. ҳеҷ гоҳ хубии инсонро ба зудӣ фаромӯш нахоҳад кард. ва фикр мекунам ки ин кори кардаи Абдурозиқ хеле кори хато буд ва рӯзе пушаймон хоҳад шуд ва ин кори кардааш ва рӯзе мешавад ки ӯ сахт пушаймон мешавад. ба хотири чӣ? ба хотире ки пушаймониаш ҳамин мешавад ки чаро аз Барон ҷудо шуд, чаро қадр накард. худо худ шоҳид аст, худо худ дона ҳаст. байни инҳо чӣ гап шуд мо намедонем. пас дунё ҳамин аст. дунё ҳамин аст. ба як кас хубӣ кардем, баъд ивазаш хубӣ интизор набошем. худо нигаҳбонатон.